абра нароитон ки кунанд бори дуюм метонен сафар кунед. Информатсияҳои дастсавер нигоҳ мезанем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. бо диққат тамошо кунед. Дар як масъалаи муҳим суҳбат мекунем ки ба бисёри нафарҳое ки ба Русия сафар мекунанд тааллуқ дорад. Як нафара мо дар ҳаминҷа ба шумо тавсия метиҳем, агар авиакассаи арзон барои шумо дар кор бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем, занг мезанед, кори шуморо 100% буд мекунанд, ба тамоми ҷо билети ҳавопаймо арзон мебошад дар ҳамин авиакасса. Номрошона сахранид кунед ҳатман. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем дар як масъалае ки киҳора ҳозир ба Россия диромадан намемонанд. яъне боз дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё нафаре ки як бор ба Россия сафар кард ва аэропорт гардондан шуд, дуюмбора метавонад ки ба Русия сафар кунад ё ин ки не? Дар ҳамин мавзӯъ гӯш кунем бо диққат. нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунед ва шуморо бо ягон причина ё ки бе ягон причина агар ки аз рейс бигардонанд, абра нароитон ки кунанд, бори дуюм метавонед сафар кунед. ҳамон нафарҳоеро ки бе ягон причина аз рейс мегардонанд, роҳишон мекунанд. мисол ҳама читон 100% бе ҳичи шуморо мегардонанд аз рейс. ин нафарҳо метавонанд ки боз бори дуюм попитка кунанд ва ба Россия сафар кунанд. имкониятшон бисёртаре ки бори дуюмда вориди Россия шидан бимонандшон. нафарҳое ки аз рейс мегардонанд шуморо ба ягон причина, шумо риск накунед ва дуюмбора обратно сафар накунед. аз ҳама хубаш нафарҳое ки причина доред шуморо аз рейс мегардонанд, баъди 3 моҳ дар ягон ҷо истодаантон ба Русия сафар кунед. ин варианти хубтар ва ба манфиати шумо мақсад полезнитар мебошад. ба ҳамин хотир ин чизоро хуб ба инобат бигирем бародари азиз. мо хостем ки дар ҳамин мавзӯъ як камтарак равшанӣ андохта ҳамин нозукиҳоро бифаҳмонем ба шумо. ва биёем бародарони азиз ва гироми қадр, акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва саволое ки дар комментария ҳастай ҷавобшон мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед агар ки дар Федератсияи Русия мақсад соҳиби студентский билет бишен ва дистансиони дарсҳо бихонед, рақамошон рӯи экранда мебирояд, танҳо дар WhatsApp-ш бинависонед. мақсад барои ҳуҷҷатгузориҳо документҳои шуморо 100% кардан кӯмак мекунад ва ин ба манфиати шумо мебошад ки мисол чем запрет шидана соҳиби ягон документ мешену бо дар Россия мегардем. як нафар нависондай: ассалому алайкум бародар, як бача будан кадом бемориҳо дошта бошад ки намебаранд? саволтонро нафаҳмидам. як бача будан, вақте ки шумо як фарзанд бошен, агар ба хизмат даъват намешен, агар ҳамира дар назар дошта бошем. як нафар нависондай ки ака октябрда регистратсия тамом мешавад, наравон депорт мекунанд. бале, надоштани регистратсия ин як мушкилӣ барои шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия мебошад, чунки давлат муқаррар кардаги аст ки шумо барои иқомат кардантон дар Русия регистратсия бигиред ва ин аллакай қонуншиканӣ мешавад, метавонанд шуморо запрет бикунанд дар ҳамин ҳолат. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидааст ё ин ки не? не, ҳозирача сар шидагӣ нест, аз 1 октябр сар мешавад. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон, дар Россия Тоҷикистон омадам, то чанд моҳ рафта метонем? вақте ки дар ҳамин ҳозира вақте ки тафтишот бисёрай, проверкаҳо бисёрай, аз Россия берун мебироен, аз ҳама хубаш баъди 3 моҳ бирен хубтар мешавад, барои ки ҳамин чиза бисёртар причина кардестанд ва баъзе одаморо мегӯянд ки шумо бояд 3 моҳ меистодем дар Тоҷикистон, баъд меомадем ба Россия. инам причина мешавад ва мегардонанд аз рейс дар бисёри ҳолатҳо. Икромов нависондай: касе ки дар Россия нест, дар ваё дахолат надорад. умуман ҳар касе ки паспорти российский дорад ба ҳамаи ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. дар военни учёт мондан, дар ҳолати намодан паспортҳо аннулировад мешавад. Умарҷон нависондай: мо худмон медонем ки аннулировад мекунанд. қай худат бисёр чизоро ки будони тагда видеои мара тамошо накун. як нафари дигар нависондай: ту бародар по факту гап зан. ҳар чизе ки ман гап мезанам, по факту гап мезанам. аз ҳаво ягон гапа гирифта гап намезанам. информатсияҳои дастсавер нигоҳ мезанем. Сомон 01 нависондай: салом акаи Сорбон, патентҳоро мегӯянд ки аннулировад кардестанд, роста ё ин ки не? дар бораи аннулировад кардани патентҳо танҳо як ҳолате ки шумо худтон медонед ин чиза.
ҳолате ки агар трудовой договор уведомлӣ накунем бо патент аннулирован мешавад. А так дигар ҳолат нест. Тамошобинони азиз ва гиромии қадр, имрӯза мавзӯъро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.